Душанбе Рекордс. Райн як садочок. салом алейкум мегум ба кули мухлисон ма бачаи кӯчаям намегарду фасон бачаи ҳамсоямон мезана ку такси зиндагиш мегузара афсонавӣ яхело меҷинбанд ай сарту бегара неки гап нести кӯчаҳои регара имсол соли хубай соли ҷавонон бини хела ободӣ шидай тоҷикистон дастро боло ҳама каса хати мо пешрави ҳама ай рӯи миллион зиндаги саде тоҷи кошидан обод номи надорем ай шумо ай ҷано зиндаги ҳо мегузара афсона зиндаги мегузара девона зиндаги мегузара афсона зиндаги ҳо мегузара девона ҷавонӣ мегузара ай дилу ҷон ҷавонӣ мегузара оби равон ҷавонӣ мегузара ай дилу ҷон ҷавонӣ мегузара оби равон зиндаги папа ҷавонӣ на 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 зиндаги папа ҷавонӣ на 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 бачаи кӯчаям гарени парастоюм агар боварам кунӣ ман намегум ки боюм шабу рӯзу мегзарам ба репаки тоза то вақте ки зиндаям репум меша овоза шукри худорам мекунам ки мухлис омадорум ай кӯдак то калона ҳамашона дӯст медорум салом алейкама солдатҳои низомида бародарое ки ҳозир мегардан ғарибида сол соли ҷавонон да дили ҳама сире кӯдаки ҳамсоямон ай ҳозира заҳире ҳама хе мегузара зиндаги ҷавонон мубораки обод шидесай тоҷикистон зиндаги ҳо мегузара афсона зиндаги мегузара девона зиндаги мегузара афсона зиндаги ҳо мегузара девона ҷавонӣ мегузара ай дилу ҷон ҷавонӣ мегузара оби равон ҷавонӣ мегузара ай дилу ҷон ҷавонӣ мегузара оби равон зиндаги папа ҷавонӣ на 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 зиндаги папа ҷавонӣ на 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 на